Ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба видеои мо. Ҳозира намихе сумкаҳои мактабиро хостум барои шумо нишон диҳам. 130 сомон анаи намудод пеналошон катиян сумкаҳо хучон беҳад хушрӯа калонан ино. Дар видео хушрӯ наомадаи калон, вале дар асл бисёр калон накан. 150 сом анаи намудош Эльза. Бисёри кӯдакон нағз мебинанд духтарчаҳо. Ҳамин мультика барои ҳавай ҳам бо анам хел сумкош бромадай, то ин ки барои духтарчаҳотона харидорӣ кунед. Ин видеоро дӯстони азиз ма аз Корвон 7-12 дарозаи нави киёзи чикадагиян сохтагӣ ҳастанд. 64 контейнер ба навор гирифтагӣ ҳастам. Тарафи Мираж. Марҳамат биёед анаи намудош 130 сомонӣ. Ҳамаш пеналошон катишонай беҳад хушрӯвакан. биёед бо як бори дигар нарх наво кунед. иҷада канцелярияам ҳастай. аз ин магазин ма агар дар ёд дошта бошед куртаҳои туркиро ба навор гирифтагӣ будам. ҳозир бошам хе сумка овардиян хостум ба навор гирифта ба шумо нишон дидим. анаиш тройкая пенал дора, ин хе сумкаи майда дора, бо рюкзак дора. 130 сомон анами тройка барои духтарако. сифатошона материалошона метавонед касе ки дар Тоҷикистон аста метавона омада бо аз наздик бина чун чӣ намудан. рости дӯстони азиз, ин видеое ки ман ҳозир ба навор гирифтагӣ ҳастам сумкаҳо ҳамашам 150 120 100 ҳам хелеай. имрӯз ма дар Корвон дар дохили бозор бо амхевая дидам. дастошонда гирифта распродажа мекунанд. мисол кӯдако дар дастҳои анамуно дидам ки сумкаҳои распродажа доранд. 50 сомонӣ фурӯхта истиян ва ёд некем сифаташ ихе хушрӯ нестай. агар ки мисол баъзан мепурсанд ки сумкаҳои арзон ҳаст ё нест, дӯстони азиз анами назди 7-12 биёед. дар амуҷа дар берунам ҳаст. дасти амин мардҳо занҳода ҳастай распродажа мекунанд. ҷо надоранд амхе дастошонда гирифта мегарданд. хулас амхеле 50 сомӣ меган 60 сомонӣ меган. шумо метавонед ки бо суҳбат карда арзон кунед. ин рюкзакҳоро бинед. рюкзакҳо ҳар хелаи нархошон аз анамин 100 сомон сар мешава то 130 сомона. ҳам калонаш ҳастай, ҳам майдаш рюкзакҳоро. ина иное ки ҳозир дида истодай, ино калонтаракан. ина марҳамат. чӣ тавре ки гуфтам, кадом намуде мехоҳед ҳаст. рости бисёр дар бораи формаҳои мактабӣ пурсида истодаанд, дар комментариҳо менависанд. албатта ки ман кӯшиш мекунам, агар иҷозатиян ман ба навор гирифта пешниҳодтон мегардонам. вале имрӯз 1-2 кофтичкаҳоро ман худам барои духтарчаам пурсидам. кофтичкаи хушрӯ барои синфи 1 ҳозир аз 100 сомон болоя, агар туркиша харӣ. ин хел агар пахтагиё гирӣ 100 чанд гуфтистам 40 сомонай. хулас 40 сомонай 50 сомонай. а нағзаш боша ай 100 болояй. ина ин рюкзакҳо иншалло агар бимонанд бо ма ба навор гирифта формаҳои мактабирам нишон метиҳам, то ин ки шумо ҳам нархоша бинед. ина рюкзакҳо ҳастанд. рюкзакҳо чӣ тавре ки гуфтам ай 100 сомон то 130 сомон ай нархошон. ина блестяшиё бо дигар хелтаранд. блестяшиё 150 сомиянд. ино бо исол бромадай. порсол ма видео карданда ин намудош набуд. новинкои имсола буда. ино калонтаракан. чанд ранг доранд. ина марҳамат. блескош намерава. материалаш хушрӯвай. намино ҳамаш моделошонай. баъд болода ина плашовкагӣ омада мақбул шид. ҳам мишкачадор ҳастай, ҳам вай ҳастай би мишкача. материалаш хушрӯвай плашовкагиай. мисол чиркам шид. як латачаро тар карда мешакӣ, чтоб кӯдак да мисол ба ҳазур гирифта мактаб рава, то рӯзи истироҳатира ки шумо шушта қоқ кунед. 120 сомонӣ анами плашовка будагиё. сумкаҳои плашовкагӣ. ина нигоҳ кунед чӣ қадар сумкаҳои хушрӯ дар иҷа. ҳозир бачагиёшам нишон метиҳам. дар иҷа аз ҳама сумкаи қимат
и бачагӣ буд 250 сомон як намудаш ки мерседес знаки мерседес дошт. Дигар намудаш боша бачагиёра иноям анами аз 100 сомон то 140 сомон 150 сомон ай нархошон. сумкои нағзи хушрӯ. агар бо мисол арзонтарако хоҳед метавонед ки бозора якбор гардед бинед чанд ҷора. рости ман ҳамин як ҷор иҷозат додан ҳамин як ҷора ба навор гирифта ҳозир пешниҳод кардаистам то ин ки камакакам бошад нархоша шумо бинед фаҳмед. ана болода ҳаст чӣ тавре ки гуфтам аз анами 100 сомон сар мешава то 140-150 сомона. як намудаш ҳозир агар дар видео омада боша ана болора бинед знаки мерседес дора анами 250 гуфт ҳами ай ҳама қиматаш анаму знаки мерседес дор сумкаи боло будагӣ дига ҳамаш анами нархое ки нав такрор кардам 120 100 140 хулос анам хе нархо дора. бо бевосита метавонед ки касоне дар тоҷикистон ҳастанд омада аз наздик бинанд. бо ина бинед ин ваё ҳастай долчи габбано ҳастай рангошон хушрӯвак рюкзак иноям ҳама хе буд нархаш 100 буд 120 будам хеле. як бор дигар такрор мекунам ин видеоро аз 7 дарвозаи корвон дарвозаи наве ки ҳозир бунёд кардагӣ ҳастанд 64 контейнер ина бинед ма ба навор гирифтагӣ ҳастам. метавонед як бор омада бинед чизои ваям овардагианд канцелярский товар чӣ ручкаву дафтар ҷои обтумшай арзон карда метиянд барои мисол фарзандони шумо. аз дур хостум бо пурратар сумкора нишон диҳам то ин ки бо хе хушрӯтарак бинед ва интихоб кунед. иҷа анамун элзора пуштошон мада маъқул шид ки аз дохил масажка дора мисол барои кӯдак баъд ваёшам дастаошам ба қувватаки хушрӯванд. бо худтон метавонед омада бинед. ман барои синфи як ҳам хеле харидорӣ кардам аз анамин элзо барое ки синфои як ваяй нисбатан сумкошон китобошон калонтаракай барои авай сумкаи калонтарак дар корае ки китобои ваё ҷо шава. мисол алифбо азбука ҳамуно калонай аз дигар китобо аз дигар синфода дида. ина боло бо инахе рюкзакҳои гулдурак ҳастай бо кашлёкча доранд катишон 120 сомонӣ 130 сомонӣ сумкаҳои болобудагии бачагона 120 130